шитобед барои гирифтани фоидаи зиёдтар бо камбикорми сифаткорм. Бо сифаткорм изофашави миқдори шир то 100% дар як шабона рӯз. ҳатман санҷиш гузаронед ва баъд хулосаи худро бароред. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоинро хуш омадед мегӯям ба шабакаи молбозор. Ман имрӯз боз дӯстони азиз навори нав пешниҳод карда истодем молҳои солибой. Дар навори имрӯза ду сар молҳои буғуз асту ва инчунин як сар моли очабачаи матисча сершир аст, камрасход аст, госарачааш ғуноҷин амита. салому алейкум. Чӣ хел шумо бародари азиз, саломатиён аст, коротон аст? Дар навори имрӯза нархҳо чӣ гуна? Нархҳо арзон ки боша, аз кадом маълумотро сар кунем? Ҳамин молро моли рақами якум рақамгузорӣ карда аз ҳамин маълумотро оғоз мекунем. Ин тараф партед. Чанд моҳа буғуз? 6 моҳа гузаштагӣ аст. Ин кадом зот? швед. Шояд хуни сементал ҳам дошта бошад. Ин сараш беасос сафед намешавад дӯстони азиз. Беасос сафед намешавад. Шояд боз хулоса аз ҳар яки шумоён сементалу швед гибрид бошад. 6 моҳа гузаштагӣ аст. аҳлиёшо пешниҳод кун. халта калона. Пас аз таваллудаш ба 4 писонаш кафолат медиҳӣ. Пас аз таваллудаш ба 4 писонаш кафолат дода мешавад ки як хел шир меояд амита. Мана ин халтаро бинед. Дандонаш шокшо. моли айлоқ а? Моле ки имрон надидааст. Дар чандум зо? Сеюм чорум хулоса бароред. Сеюм ё чорум хулоса бароред дӯстон азиз, хулоса бароред. Бигзор чорум қабул кунед. Хоҳед сеюм қабул кунед. Пешниҳод кардем хулоса аз ҳар яки шумоён. Каш. нав аз саҳро омадигааст, хурду хӯрокаш ва кафолаташ ҳаст. Моле ки имрон надидааст. хурду хӯрок 6 моҳа барои буғузи 6 моҳа гузаштагиаш ҳамҷидор кафолат медиҳад. 6 моҳа гузаштагӣ буданаш барои буғузиаш кафолат медиҳад. дӯстони азиз, шумоён бинед, хулоса бароред. нархашро чанд сум мегузорӣ? абдаи 300 арзонтар кун, арзонтар. 16700 охираш меё ки сабуктар карда метавонем. 16500 16500 муомила дар сафкаша. 16300 кардама шароитат мебардорад мебаракиё. 16300 сомон муомила дар сафкаш аст. буғузи 6 моҳа гузаштагӣ аст. Бар чочу пароҳош хушрӯ аст дӯстони азиз, чочу пароҳош хушрӯ аст. айбаш ҳаме ки каме харобтар аст. хурду хӯрокаш нағз бошад, ин харобиаш дар як муддати кӯтоҳ дигар мешавад. ин моли рақами якум 16000 ин халтаро хушрӯгиашро бинед дӯстони азиз. ин аз 20 боло мешавад агар ки маҳаш наздик шавад. дӯстони азиз 16300 сомон а? муомила дар сафкаш аст. буғузи 6 моҳа гузаштагӣ аст. амита 6 моҳа гузаштагӣ аст буғузиаш. Ман ин буд моли рақами якум. марма дӯстони азиз маълумотро идома медиҳем дар бораи моли рақами дуюм. кадом зот? швед. чанд моҳа буғуз? ин 6 моҳа гузаштагӣ аст. аҳлиёш чӣ гуна? пешкаш кун. ин халта хушрӯгиашро бинед бародаро. халта калом аст. думашро бардошта меистад. мана ин халта аз ақибааш дандонҳояшро пешниҳод мекунем. бинед хулоса бароред дӯстони азиз. ба чандум зой? дар дуюм зой буғузи 6 моҳа гузаштагӣ аст. шомоли рақами дуюма 6 моҳа гузаштагӣ. нав аз саҳро омада. молҳои саҳро 6 моҳа гузаштагӣ аст. дар дуюм зой швед аст, карпат аст. бинед нархашро арзон пешниҳод кун. 15.5 а? 15500 сомон муомила дар сафкаш аст. сабуктар кун, сабуктар. аз 15 якчи хамидате арзонтар кардате. 500 14500 сомон муомила дар сафкаш аст. буғузи 6 моҳа гузаштагӣ аст. 14500 сомон муомила дар сафкаш аст. буғузи 6 моҳа гузаштагӣ аст. пародаи швед аст, карпат аст, лекин моли айлоқ. нархаш беҳтарин нарх аст. кафолаташ ҳаст. оиди буғузиаш, хурду хӯрокаш ба 4 пистонаш кафолаташ ҳаст. бо дили пур харидорӣ кунед. аз ин бародар ягон маротиба оли шикоят нашудааст дӯстони азиз. 14500 сомон муомила дар сафкаш аст. ин буд моли рақами дуюм. мошоалло. чанд? 14
14300 сомон кард мана дӯстон азиз. 14300 сомон муомила дастафкаш аз тарафи Солибой. Ҳамитавр ҳама тарафа ман кафил мегӯяд. Ман ба ин шахсан боварим ҳаст. Ягон маротиба шикоят нашудааст. Бо дили пур харидорӣ кунед. 14300 сомон. Машоаллоҳ. Ман ин буд моли рақами 6 моҳа гузаштагӣ аст.